рӯзи 11 феврали соли 2026 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо ташаббуси китобхонаи илмӣ дар ҳамкорӣ бо кафедраи фанҳои гуманитарӣ ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб яъне 14 феврал ҳамоиши илмӣ таҳти унвони фуруғи субҳи донои китоб аст доир гардид. чорабинии мазкур бо ҳадафи баландбардоштани фарҳанги китобхонӣ, ҷалби ҷавонон ба мутолиа ва ҳавасмандсозии ҷомеа барои эҳдои китоб ба донишҷӯён роҳандозӣ гардида, бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб дар китобхонаи илмии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон гӯшаи асарҳои президенти ҷумҳури тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ифтитоҳ ёфт. ҳамоишро сардори раёсати илм ва инноватсия ҷовидон халифазода ифтитоҳ намуда дар бораи ташаббусҳо ва ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон дар самти рушди китобдорӣ, боло бурдани мақоми китоб ва тақвияти маънавияти ҷомеа сухан ронд. ӯ зикр кард ки китоб сарчашмаи асосии дониш буда инсон бе мутолиаи пайваста ба ҳеҷ як марому мақоми шоиста расида наметавонад. ҷовидон халифазода афзуд ки дар солҳои охир иқдомҳои созандаи роҳбари давлат аз ҷумла тӯҳфа гардидани асарҳои арзишманди тоҷикон ва шоҳнома ба ҳар як хонаводаи кишвар гувоҳи таваҷҷӯҳи хоса ба китоб ва фарҳанги мутолиа мебошад. сипас дотсенти кафедраи фанҳои гуманитарӣ Фирӯза Абдулвоҳидова дар мавзӯи китоб манбаи кушоиши ҳама мушкилот бо маърузаи пурмуҳтаво баромад намуд. ӯ таъкид кард ки ҳадия додани китоб яке аз амалҳои неку писандида дар ҷомеаи муосир ба ҳисоб меравад. ба андешаи номбурда рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб барои ташвиқи мардум ба эҳдо ва мубодилаи китобҳо хизмат мекунад. фирӯза Абдулвоҳидова инчунин зикр намуд ки ҳадияи китоб на танҳо тӯҳфаи маънавӣ, балки воситаи муҳиме барои рушди тафаккур, густариши ҷаҳонбинӣ ва баландбардоштани савияи фарҳангист. дар идома Абдулхайр Маҳмудов дар мавзӯи китоб беҳтарин дӯсти беминнат баромад намуда афзуд ки китобҳо инсонро ба ҷаҳони маърифат мебаранд, тафаккурро равшан мекунанд, тахайюлро парвариш медиҳанд ва ба инсон нерӯи маънавӣ эҳдо менамоянд. зимни баромад афзуд ки мутолиа роҳест барои раҳоӣ аз ташвишу ғам, пайдо кардани таҷриба ва рушди ҷаҳонбинӣ. бесаводӣ дар замони муосир на аз надонистани ҳарфҳо, балки аз нахондану мутолиа кардан сар мезанад. сипас Сайёра Ахмедова дар мавзӯи китобро ҳофизаи башарият мехонданд маъруза карда иброз дошт ки агар китоб намебуд таърихи инсонӣ, дастовардҳои илмӣ, осори фарҳангӣ ва андешаҳои ҳакимонаву мутафаккирон то ба замони мо намерасид. ба гуфтаи баромадкунанда китоб боиси пайваст кардани наслҳо, нигоҳ доштани хотираи таърихӣ ва муҳофизати арзишҳои милливу умуми башарӣ мегардад. дар қисмати музокира Саъдулло Носиров ва Асадулло Муллоҷонов бо андешаҳои пурмуҳтаво ва пешниҳодҳои созанда баромад карданд. онҳо зарурати рушди китобхонӣ миёни ҷавонон, истифодаи васеъи китобхонаҳои электронӣ, тарбияи фарҳанги мутолиа дар оила ва таъсиси китобхонӣ дар донишгоҳро таъкид намуданд. устодон Фирӯза Абдулвоҳидова ва Саъдулло Носиров дар навбати худ чанд китоб ба хазинаи китобхонаи илмии донишгоҳ тақдим намуданд. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби ташкилкунандагон ба донишҷӯёни фаъоле ки дар олимпиадаҳо, озмунҳои илмӣ ва чорабиниҳои фарҳангии пайваста иштирок менамоянд, китобҳо ҳамчун тӯҳфа супурда шуд. ин иқдом ба хотири ҳавасмандсозии ҷавонон, дастгирии донишҷӯёни фаъол ва ташвиқи мутолиа роҳандозӣ гардид. агар аз ман пурсанд ки дӯсти беҳтарин ки кист, ман мегӯям китоб. агар аз ман пурсанд ки туро ки тарбия кардааст, ман мегӯям китоб. درست اول پدر مادر تربیت کرد.